ҳикояи якаписар аз нависанда Қурбон Алӣ. Кунда зарангвор сахт буд. Табарро ҳарчанд ба зарб зананд ҳам аз он ба зур парахае мекӯчид. Модар кундаро чанд бор ин су он су ғелонда дид ва ниҳоят рост карда монд ва нафаси чуқур кашида табари вазнинро ба сараш бардошт. ин дам аз поёни майдон овози марде шунида шуд. Шоиста! ҳой Шоиста! овози дупустаи мард ба Шоиста нафорид магар ки ӯ лаб газида абрувонашро чин кард. Кунда табарро газиду ба як тараф ғелид. вақте ки Шоиста номи худро дубора шунид, чашмони обравашро молида ҳаросону беовоз ба тарафи майдон рафт. марди фарёдкунанда ки хаткашони деҳа буд, рӯи ҳам ҷомаю пӯстин пӯшида, ба сараш футаро саллавор баста фаҳул шуда буд. дар байни дарахтон вазнин раво дошт. хаткашони солхӯрда Шоистаро диду ҳолпурсӣ кард. сиҳат саломат ҳастӣ, духтарам? ҳолпурсии дилсӯзонаи хаткашон ҳам ба гӯши ӯ нафорид. Шоиста чашм аз замин намебардошт. хаткашон сурфа кардаву тамоми баданаш ларзида гап мезаду дам ба дам даҳонашро бо кафи даст мепӯшонид. писарат кани Шоиста? писарат зарур ба ман. ин суханон Шоистаро як қад паронданд. вай хомӯш буд, зеро чӣ гуфтанашро намедонист. писараш ба сангпул рафта буд барои хошоккашонӣ. аробасавор рафтааст. аҷаб кард ки рафт, вале Шоиста ҳамаи инро аз хаткашон, чунон ки вай писарашро дуздиданӣ бошад, пинҳон мекард. писарам дар хона нест, амакҷон. агар бовар накунед, марҳамат ба хона дароеду ҳама ҷоро кофта бинед. саҳарӣ баромада рафт, вале ба куҷо рафтанашро ба ман нагуфт, ҷавоб дод Шоиста. забони вай мегирифт ки сар аз замин набардошта истод. агар сар мебардошт, шояд хаткашон рози дили ӯро аз ҳаракати чашмонаш мефаҳмид. хаткашон абрувонашро боло кашид, маънидор сурфа кард ва даруни халтаи васеашро кофта, аз рӯзномаю маҷалла ва мактубҳои бисёре якеро гирифт. писаратро руст накарда росташро гӯй, духтарам, гуфт боз пандомезона. ман ба ӯ гап дорам. ҳа, гапи зарур дорам. Шоиста муддаои хаткашонро фаҳмида буд. хаткашон албатта хабари нохуш овардааст. оё илоҷи халосӣ аз ин нохушӣ бошад? чаро Шоиста то ин маҳал ба ягон ҷо нарафта дар ҳавлияш андармон шуда гашт? ҳезум накафонда, оташ нагиронда, чилаи зимистон бошад ҳам, иму ҷим дар хонаи хунук дарро аз дарун қулф карда шинад намешуд? бале, дару даричаҳоро сахт пӯшида, дар даруни хонаи торику хунук наҷунбида мешишт, балки хаткашон ӯро надида гузашта мерафт. ё агар дарашро сахт пӯшида ба ҷое мерафт ҳам, касе ӯро кофта намеёфт. охир Шоиста аз рӯзе ки ҷанг сар шудааст, овози дилғашкунандаи ин пирамарди дарбадарро тез тез мешунавад. бале, мардум бемавриду ба маврид овози ӯро мешунавиданд, чунки ҳамин овоз гӯё йигитҳоро чида ба ҷанг мебараду баъд онҳо гоҳ маъюбу маҷрӯҳ шуда меоянд ва гоҳ шаҳиду бедарак шуда мераванд. хаткашон авзои гирифтаи Шоистаро лаҳзае аз назар гузаронида истоду варақаро ба вай дароз кард. гӯё ба вуҷуди Шоиста барқ асар карда бошад. ӯ такон хӯрда, як ба варақ ва як ба хаткашон нигариста ҳайрон монд. ин чӣ? ниҳоят беҷуръатона пурсид вай аз хаткашон. ин
сурфа кард хаткашон ва чӣ будани онро фаҳмонид. Ин повустка. Дар солҳои ҷанг ҳама чӣ будани повесткаро нағз мефаҳмиданд. ҳамин ки ба касе чунин хабарнома расид, мебоист ӯ зуд ба комиссарияти ҳарбӣ равад ва аз он ҷо агар сиҳат ва саломат лоиқи хизмати ҳарбӣ бошад, ба фронт равона шавад. шоиста ҳоло дар миёни ду оташ монда буд ва гӯё ноаён дуд мекард. повустка? ҳаросона пурсид ӯ аз хаткашон. Не амакҷон, повусткаро ба ман нишон надиҳед. Ман инро намегирам. Ман инро надидаам. Ва хост хабарномаро ба замин партофта гурезад. хаткашон ӯро ба ҳоли худ монда, сӯи дарвозаи дигар рафт. шоиста мӯи мошу биринҷи парешонашро панҷа задаю бадтар ғоз дода ва аз баҳри шарму ҳаё гузашта, аз қафои хаткашон чанд сухани носазо гуфт. вале лаҳзае аз байн нагузашта аз кирдораш пушаймон шуд ва пеши роҳи ӯро гирифта ба лобаю зорӣ даромад. писарамро мононед, амакҷон. агар аз ҷанг намононед, ман девона мешавам. ҳа, девона мешавам. як илоҷ кунед, амакҷон, хоки поятон шавам. як кори савоб кунед. повустка як ба писари ту наомадааст, ба ҳама омадагӣ. дасти ман кӯтоҳ, духтарам, ҷавоб дод хаткашон. хабарнома дар дасти шоиста монд. ваҳми ҷудоӣ аз писари яккаву ягона шоистаро муште зада ҷо ба ҷо шинонида монд. пас аз чанде ӯ бо зонуҳои ларзон ба зур аз замин хеста, домани барфолудашро афшонда ба ҳавлӣ баргашт. вале ҳанӯз ба хотири озурдаю ранҷур худ ба худ мепечид. ҳама кораш нимкола монд. оби сатил дар пойгаи хона қубба қубба ях карда дамида буд. тағора дар гӯшае пур аз ғӯзапӯчоқ ва сабад лим лим аз пахта меистод. гӯё писараш аз хабарнома аллакай огоҳ гардида, тӯшаашро ба дӯш гирифта ба миёни ҷанг мерафт ва шоиста аз қафояш афтону хезон давида гуселаш мекард. ҳой шоиста, мегуфт шоиста гӯё ҳангоми гусел ба худ тасалло дода. ҳой шоиста, далер бош. қомататро бардор, ба писарат фотиҳа деҳ, роҳи сафед орзу кун. шаби пеш бо писараш Аминҷон гирди сандалӣ нишаста, ду каса кӯраки пахта мекашиданд. суҳбати писару модар аҷаб ширин буд. вақти хоб расид. модар барои Аминҷон ҷойгаҳи хоб густурд. чун писар ба ҷойгаҳ даромад, кӯрпа ба қадаш кӯтоҳӣ кард. кӯрпаро ӯ ба пояш кашад, сараш кушода мешуд ва агар ба сараш кашад, пояш кушода мемонд. Аминҷон пагоҳӣ бел гирифта ба бом баромад. боми хона дар зери пояш ғарсос мезаду деворҳо гӯё ки дошт надода мелапиданд. вай ба қафои хона губ губ барф мепартофт. ҳамин паҳлавон, гавҳари якдонаи шоиста, фардо ҳаволаи ҷанг шавад. баъди ҷанг Аминҷон кай ва ба кадом ҳол ба хона меомада бошад? Не, модар намегузорад ки вай ба ҷанг равад. на дили шоиста қарор меёфту на ҷонаш ором. торик шуд. аз Аминҷон дарак нест. шоиста худ ба худ оҳу нолакунон барои писараш ҷойгаҳ андохт. боз ҳам ҳарза мегуфт. ба доманам туро печонда шишта, ниҳоли ғӯза ягона кардагии ман. ба гарданам туро шинонда ду қат шуда, ба доманам пахта чидагии ман. акнун бошад қурбу қудратам намонд. пас дастам минбаъд боз ҳам кӯтоҳ намешавад. минбаъд зоғ бар ин танҳо шуда мемонам. Не, ман ба колхоз меравам. вақташ расид, акнун дармони дарди ман шаванд. агар барои колхоз қадру қимате дошта бошам, бигузор ҷои туро банд кунанд, бачаам. ҳа ту не, ягона каси калонсол равад.
дасти умеди шоиста ба домани колхоз шуд ва ба назараш ферма намудор гашт. дар воқеъ молу ҳол чӣ шуда бошад? Пурсид аз худаш. Мабодо гуфта намешавад ягон сараш гум шавад ё гӯш намонда ҳаром мурад кӣ ҷавобгар мешавад? оё писари ман Аминҷон ҷавобгар намешавад? бале, Аминҷон коргари ферма. кори ферма вақту соат надорад. ба молҳо ему хошок меандозаду мехӯронад, пору мебарораду хору мол мекунад. ҳама ин ба сари як бача. вай ҳарчанд қаддарозу чусту чолок аст, вале бача саҳл кам 18 сола. лекин ба кораш ҳушёру чақон, хусусан дар бозӣ бо хурдсолон устухон надорад. шамоли сахт мевазид, ки дарҳои молхона гулдуроз зада кушода мешуданд. шамол онҳоро боз шақароз занонида мепӯшонид. ҳаво ки хунук буд, сагҳо дар таҳи деворҳо кулча зада мехобиданд ва гоҳ-гоҳ танбалона нула мекашиданд. бод чанги барфро мебардошту аз ҳаво боз ба замин мерехт. шоиста ки ба сарбанди калон тамоми сару рӯяшро печонда, ду қабат ҷома пӯшида, ба соқи маҳсияш барф даромада, то ба ин ҷо ба зур афтону хезон омада буд, худро зуд ба даруни молхона зад. даруни молхона қадре гарм буд. ба димоғи вай бӯи нофорами туршию рутубат расид. сарбандашро аз сар кушода партофт ва ба мӯи парешон ба атроф ҳаросон нигарист. дар шаби торик ва молхонаи бекас сутунҳо одами дамдӯст бар ин қад мекашиданд ва аз ҳар тараф хаш-хаш нафаскашии молҳо шунида мешуд. шоиста аввал ба ҷои аспи саманд рафт, ки Аминҷон омада аспашро ба охур баста бошад. вале мехи саманд холӣ буд. ҳоло саманд дар куҷо бошад? худ аз худ пурсид шоиста. соҳибаш чӣ? онҳо ба қавли баъзеҳо экизак аз ҳамдигар ҷудо намешаванд. ҳа, саманду Аминҷон дар ҳақиқат ҳам экизак буданд. асп овози Аминҷонро ки шунид, шиҳа мекашид. Аминҷонро аз ҳар фалокати ногаҳонӣ наҷот медод. агар соҳибаш дар саҳро хоб кунад, дар сараш меистоду агар дар ҷои шиштаю банд шуда монад, дар атрофаш давр зада мегашт. ҳозир онҳо дар куҷо бошанд? молҳои гурусна ба оз мезаданду дасту домани шоистаро мелесиданд. таги аспро тоза карда, ба охурҳо чанд чангол пахол андохт. баъди ҳамаи ин сӯи идораи колхоз тохт. аммо идораи колхоз ҳам холию хилват набуд. шоиста дари кабинети раисро кушода, сар ба дарун даровардан ҳамоно ҳис кард, ки касе наменамояд. худашро ба қафо кашид. даст ба гиребон бурда, дар ҳайрат шуд, ки чаро ба ин ҷо омад. ба умеди чӣ? чаро худро дар ҳама ҷо ба ҳар кас нишон дода мегардад? ҳамон замон ба саҳни ҳавлӣ баромада, дар қафои бед панаҳ шуда истод. идораи колхоз гӯё дар зери бори гарони ғам фурӯ рафта буд. таҳт-таҳи девор кампирҳои маъсума даст ба остин зада сарсари сангҳо менишастанд ва пирамардон гӯшҳои телпакҳояшонро аз таҳи манаҳ баста ба деворҳо такя карда маъюс ва маълул меистоданд. хотири ҳама парешон буд. ҳамин дам хаткашон сурфакунон пайдо шуд, ки авзояш беҷою вайрон менамуд. хаткашон кӯтоҳ-кӯтоҳ сурфа карда кампиру пирамардонро аз назар гузаронд ва гӯё аз ҷониби раиси колхоз бо чашмони гирён маъзарат хост. ҳар зоғеву як доғе рафиқон. интизори раис нашавед. қаноти вай ҳам шикаст. домодаш мурдааст. духтараш сиёҳ пӯшид. пиразанон вой гуфта мушт ба сари зону заданд. чашмони пирамардон бадхашмона дурахшиданд. як алами шоиста 100 алам шуд. шоиста ноумедона пас гашт.
раис ҳам намуд. пас чӣ бояд кард шоиста? ба доди ту боз кӣ мерасад? Идораи ҳарбиён? Оре, худи худаш, военком. вақти аз он назди военком меравӣ. рӯ ба остонааш мемолию повускаро ба рӯи столаш мемонӣ. маҷбур аз рӯи ноилоҷӣ илтиҷо мекунӣ. писаратро як моҳакак доронанд, ҳеҷ набошад як ҳафта. як ҳафта ҳам хеле вақт. шояд дар як ҳафта ҷанг тамом шавад. агар ҷанг тамом шаваду писарат аз фронт монанд, кошки, гӯён худ ба худ гап мезад шоиста. ниҳоят ӯ ба хона расид. вай ҳоло дар хона бошад ҳам, ҳушу хаёлаш ба берун буд. беқарор ба дару дарича менигарист. садоеро шунавад, ҷаста берун мебаромаду ҳама ҷоро дидаю хабар гирифта бармегашт. акнун фикрҳояш ба ҳам печидаю чигил шуда буданд. дар пеши назари ӯ гоҳ манзараҳои даҳшатангези майдони ҷанг ҷилвагар мешуданд ва гоҳ тутқатору трактору барзаговҳо. баъзан аминҷонро дар миёни дудғулаи танку тӯбҳои субсурхгашта ҳайрону сарсон медид. ҳатто як дафъа ба назари ӯ чунин намуд, ки душман аз каминаи ӯро ба нишон мегирад. шоиста бо тарсу ҳарос аз дасти писараш кашида ба қафои худ гурезонд. ӯро бо доман панаҳ кард ва худ сипари ҷонаш шуда ба душман ҳамла овард. набиё, имшабу имрӯз наоӣ беҳтар. кӯҳ ба кӯҳ гаштанат авло, писарҷон. як соат дер оӣ, ягон ҳафта аз ҷанг мемонӣ. як ҳафта як сол шаваде. дар ин мобайн аҷаб не, толеят лаб занаду ба аскарҳо ҷавоб диҳанд. оре, аҷаб не ки ҳамин тавр шавад. хайрият ки ҳозир ту нестӣ. аз даъватнома бехабарӣ. беҳтар аст ки инро нафаҳмӣ. агар фаҳмӣ, ту густохи якраҳа, гапнодаро. агар фаҳмӣ будагӣ гап меранҷию аз дасти ман меқапӣ ва ба хона мегардонӣ. рӯякат гарм, аз рӯи ту гузаштан маҳол. мон ки тақдиратро худам ҳал кунам. ту куҷою ҷанг куҷо, бачам? гуфта шоиста аз дил мегузаронид. пардаи шаб бардошта мешуду шоиста ҳамоно вазнин ва карахт буд. вай пурандӯҳ шуда хатхати ҳавлӣ гашту ба кӯча баромада натавонист. аз миёни ҳавлӣ ҳавзи калони маҳалла, ки атрофаш садазор буд, намуда меистод. ҳавзнею гӯё бозори бача буд. аз он ҷо гоҳ-гоҳ ҳайёҳои бачаҳои ба гӯш мерасид. бачаҳо худро ба об мепартофтанду афтону хезон аз он канори ҳавз мебаромаданд. баъзан занони обкаш ба кисп намоён мешуданд. шоиста онҳоро медиду худро даро ба панаҳ мезад. оре, ба лаби ҳавз наравам беҳтар. равам агар, бегумон дар мемонам. охир занҳо кунҷкованд, гап мекобанд. ҳозир ҳама аламзада, айбҷӯю эродгир бисёр шудагӣ. шоиста гӯё аз занони маҳалла дамхӯру забонкӯтоҳ шуда буд. ба гумонаш ба назари ҳама бад менамуд. шоиста намехост, ки ҳар кас фаҳмидаю нофаҳмида ба вай писхан зананд. ӯ ҳар сафар ҳангоми гусели аскарон дам дузд мешуд, хилват меҷуст, вале дар хилват ба касе нанамуда гардад ҳам дилаш чун барги бед меларзид. бинобар ин наметавонист, ки аз онҳо ҳолу аҳвол пурсад. ба гумонаш бо ин кораш ба болои сӯхта намакоб мерехт. вай гӯё аз чеҳраи ҳамаи занон як савол мехонд. занон гӯё ӯро миёнагир карда мепурсиданд: кунҷковӣ накарда ту шоиста? аз ҳолу аҳволи худат гап зан. аҳволат чӣ хел? ту киро ба ҷанг додӣ? писарат ҳамин ҷо кӯ? албатта чунин суханон аз мағзи ҷони шоиста гузашта мерафт. ҳамон бегоҳ барфи лаклакӣ борид. аминҷон бояд ҳамин шаб меомад, аммо имшаб ҳам даракаш нашуд. аз раҳпоӣ кӯки чашми шоиста канд. вай
бо дили ғаш гоҳ сурати девор шуда ва гоҳ ба болини қоқ такя карда рӯзҳои ҷудоӣ ва ҳиҷронро, ки бешак дар оянда насибаш мегардад, ба пеши назар меовард. сангпул. роҳи сангпул лаблаби сой печутоб хӯрда мегузарад. дар як тараф шохҳои бадҳайбат чун роҳзанон қад кашидаанд. лаҳза ба лаҳза шамол хӯрдаю мавҷ зада сангу шағали ёнаҳоро мепаронид. ҳар гардишгоҳ дар тангное мепечад. ҳар чакалак гурхонаро мемонад. бегоҳиҳо паррандагон нӯгҳои сафедоронро мехамонанд. оби сой шабу рӯз шалдароз мезад. истубисти ин роҳ фалокат. дар гузашта якеро асп бардошта ва аспсавор ба шаршара сарнагун шуда, чархи аробаи дигаре канда шуда, сеюме аз он ҷо аз тарсу ҳарос безабон шуда баргашта буданд. ҳоло тӯфон дар дараи сангпул ба хуруш омадааст. роҳи каҷу килеби дараро абру туман фаро гирифт ва барф тангноро дучанд тангтар кардааст. агар роҳи барф олуда лағжонак бошад, аспи бенал на ба пеш рафта метавонаду на ба қафо гашта. шоиста ин манзараҳоро тасаввур мекарду дилаш ваҳм кашида ба тахтапушташ рафта мечаспид. як фалокат рӯй надиҳад, дуруст мегуфт шоиста дар дили худ. поси шаб вай маҳсии дар барфу лой намкашидаи худро ба тахтаи сандалӣ гузошта ба ғанаб рафт. дами ғанаб қарор дод, ки фардо ба сангпул меравад. ҳа, ба военкомат не, беҳтарест, ки ба сангпул меравад. шоистаи беҳолу мадоргаштаро шиҳаи асп аз ҷойгоҳ бардошт. вай даставвал нафаҳмид, ки чӣ кору ҳоле шудааст. баъд қадре ба худ омада ба рӯи ҳавлӣ баромад. аккаҳои гурусна дар ҷустуҷӯи дон рӯи ҳавлӣ ҳалос мекарданд. воиши ток ба як тараф хамида, гурӯҳҳои анор тӯбҳои пахта бар ин сафед метофтанд. шамоли боло ҳуштаккашон мегузашт. шоиста оғилу майдон ва қафои деворҳоро кофта баромад. ҳамаш бефоида. на сояву на садое. дили ӯро акнун гургон мехӯрданд. аминҷон, ту куҷоӣ? садо кун бачам, ту куҷоӣ? ҳаросон фарёд мезад. асп, ки дар таҳи собод буд, дар ҷавоби ӯ бинӣ афшонд. саманд омадааст, саманд. аммо шоиста онро қариб нашинохт. коҳида пӯсту устуғон шудааст. зертангаш халта худи асп мекалавад. гӯшҳояш овезону лаҷом дар гарданаш. шоиста додгӯён ба пеши саманд омад ва сару рӯи он даст задан гирифт. соҳибат кани саманд, соҳиби навқиронат куҷо шуд? аминҷон дар куҷо монд? гап зан, ҳайвони безабон, ту ӯро ғалтондӣ, писарамро куштӣ. шоиста ин дам самандро чашми дидан надошт. асп ба ҳоли табоҳу дили пурроҳ чӣ ҷавоб диҳад? бо чашмони хилмбаста муттеоёна ба шоиста нигоҳ карда истоду тоқаташ тоқ шуд, магар ки сар ба охури холӣ андохт. шоиста чакмани қуткандаи шавҳари марҳумашро ба китф партофту ба кӯча баромад. пастӣ куҷою баландӣ куҷо намедид. ба пешу қафо нигоҳ накарда медавид. калӯшаш калон буду маҳсияш фарсуда. қадам ба қадам калӯш аз пӯяш меафтид. вай рӯи зангзардобу пуроҷингашро мекушоду шамол нӯкҳои сарбандашро титкунон боз мепӯшонид. шоиста додгӯён мерафту мехост, ки ҳамсояҳояш ғун шаванд. аз пеши роҳаш баромада ҳолу аҳволи ӯро пурсанд, вале касе намебаромад, ки дилбардорӣ кунад. гӯё ҳама аз шоиста рӯй тофта буданд. повускаро ба кӣ супорам? навҳа мекашид вай. онро ғиҷим кардаву пеши чашм оварда бо чунин доду фарёд ба охири кӯча расида буд, ки боз пирамарди хаткашон рӯ ба рӯ омад. шоиста фурсати ҳайрон ва тахта бар ин шах шуда истод.
хаткашон бошад бемалол роҳ дода дақиқае таваққуф намуд. Чӣ гап шуд духтарам, куҷо меравӣ? Тинҷӣ? Писарам, нафасаш ба дарун ғалтида ва овозаш ларзида ҷавоб дод шоиста. Писарам нест, аспаш омад, аммо худаш бенишон маро адо кард. Пирамард лабханд заду сулфид. Гум нагӯй, духтарам, писари ту гум не, вай ҳамин ҷо. Ақлу ҳуш дорад, гум намешавад. Ба Юнусқазор рав, ба бедапоя. Шоиста лаҳзае бовар накард. Ба рӯи хаткашон пак пак нигоҳ карда истоду ошуби дилаш паст шуд ва ба худ омада раҳмат амакҷон гуфт ва гӯё аз шодӣ ба куртааш намеғунҷида бошад, бо сари баланд рӯ ба ҷониби Юнусқазор тофт. Дар Юнусқазори барфпӯшида, ки баҳорон ҷои чилаккабозию тӯббозии бачаҳо мешуд, ҳоло 3-4 бача афтону хезон бо биниҳои аз хунукӣ сурхшуда дар атрофи Аминҷон тохту тоз дошт. Аминҷони бепарвои олам чӯбчила ба даст гоҳ ин тараф ҳаллос карда ва гоҳ ба он тараф ҷаҳида риштаи бодбаракро мекашиду таранг карда боз сар медод. Сурфа бар ин бодбарак дар авҷи осмон ғизӣ-ғизӣ шох зада гоҳ паст мефаромаду гоҳ паҳлӯ рафта боз ҳаво мегирифт. Чарх мезаду думашро ликонда боз ба осмон меҷаҳид. Бодбаракаш садоҳои ларзон мебаровард. Шоиста сари марза истода ба кори писараш зеҳн монд ва зонуҳояш дарақ ларзида беҳолу мадор шуда дар таҳи бед сари ду по нишаст. Лаб газида сар ҷунбонда Аминҷонро ҷеғ задан гирифт. Ҳой бачем, ҳой ҷони оча, Аминҷон. Аминҷон тоб хӯрда модарашро диду чӯбчиларо ба замин партофт ва ба тарафи вай тохт. Калонтари бачаҳо бепарво аз аҳволи шоиста чӯбчиларо бардошта бодбаракро боз ба ихтиёраш сар додан гирифт. Аминҷон, ки ҷомаи тунук пӯшида ва гиребонаш яла буд, гӯшҳои субсурхашро молида ҳиҷолат кашида ба назди модараш омад. Мебахшед очаҷон, салом. Шоиста ҳой гирист. Ту зиндаӣ, ту маро хавотир кардӣ. Дили ман зимистон асту дили ту баҳор будааст. Беақл, туро кофта гаштаанд. Аминҷон, ки аз ҳама бохабар буд, оҳиста аз бағали модараш бардошта хезонд ва бо овози нарму узрхоҳона ман медонам гуфт. Ҳамин шаб рафта будам. Қиссаи повускаро муфассал нақл карда доданд. Фардо гусел мешавем. Фардо ба ҷанг меравем. Аминҷон гап мезаду дасту по мехӯрд, чунки аз модараш дамхӯр ва гунаҳгор бошад. Саҳарӣ ба ҳавлӣ рафта будам, илова кард ӯ. Масти хоб будед, дилам нашуд ки бедор кунам. Ин бачаҳо тавалло карданд, бодбаракро як бор паронда диҳед гуфтанд. Не гуфта натавонистам. Аминҷон бори дигар ба бодбарак нигарист, ки баланд ҳаво мегирифт. Осмонро офтоби саҳарӣ мунаввар месохт. Шоиста ҷон мегирифт. Вай, ки ба писараш такя карда мерафт, хотираш андак ҷамъ гашта ба ногоҳ хандид. Лекин ханда ҳамоно аз лабаш гурехт. Поёни ҳикоя.